дар фурудгоҳҳо дилхоҳ чанд донаи мехостен симкарта мегирифтем ва баъди ба ширкат рафта муроҷиат кардан ва дар моҳи сентябр бояд ки бо як патент зиёда аз 10 шаҳр. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Бо диққат гӯш кунед ва бутонед ба дигаронам равон кунед. дар бораи хомӯш кардани симкартаҳои мобилӣ дар Федератсияи Русия. Ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. Боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. тибқи тағйирот ва иловаҳо дар қонуни Федератсияи Русия ки дар моҳи январ шидагӣ буд, яъне хомӯш кардани симкартаҳои шаҳрвандони хориҷӣ. аз чӣ сабаб? аз сабабе ки бисёри шаҳрвандони хориҷӣ симкартаҳоро ба қайд намегиранд. Як мисол мебурам ба шумо. Вақте ки мақсад ҳозир вақтҳо ё ки пештар вақтҳо ба Русия сафар карданӣ мешиден, дар фурудгоҳҳо дилхоҳ чанд донаи мехостен симкарта мегирифтен ва мебурден, мисол бе ном сабт кардан ҳамура истифода мебурден. ва ширкатҳои мобилӣ дар Федератсияи Русия тасмим гирифтанд ки ҳар як симкартае ки шаҳрвандои хориҷӣ истифода мебаранд, бояд ки ба номшон сабт шидагӣ бошад. Шурӯъ карда аз рӯзи 1 июл ин тағйирот ва иловаҳо қувваи қонунии худша пайдо мекунад. ҳар касе ки симкартаҳоша рафта ба ширкатҳои мобилӣ аз сари нав барқарор намекунад, бо шиносномаи хориҷиш симкарташа хомӯш мекунад. яъне ки шумо ӯҳдадор мебошед ки паспорти худтона гирифта бирен ҳамун ширкате ки мақсад симкартаи шумода тааллуқ дорад пешниҳод кунед ва аз сари нав симкартара ба қайд бигиред. ва баъди ба ширкат рафта муроҷиат кардан шумо бояд дар портали госуслуг снилс меган уҷа медуред, боз регистратсия мекунед, gmail мезанед, имейл мезанед, мақсад дар аму почтаи шумо смс мебиёяд. ва дар ин ҳолати дар госуслугам регистратсия накардани снилс хомӯш карда мешавад симкартаи мобилие ки шумо истифодашон мекунед. ба ҳамин хотир ин чиза мақсад строго аҳамият битен, агар бихоҳем ки симкартаҳотона хомӯш накунанд, дарҳол аз пайи кору бортон бошен ва ин чиза 100% қонунӣ бигардонед. чунки аз 1 то охири моҳа бигем 1 моҳ муҳлат додагиам ба ҳама ки дар ҳамин 1 моҳ симкартаҳоро аз сари нав барқарор карда ба номи худтон кунед. камтар саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. силкаи телеграм дар комментария мондагия, бидунед дар ҳамун телеграм ҳатман подписатсия кунед. Баҳром нависондай: салом акаи Сорбон, меган QR-код гирифтанда бояд снилсам кунӣ. ами чӣ хела камтарак мефаҳмондем. яъне ки аз дина як тағйироту иловаҳо шидагия, ҳар касе ки ба Федератсияи Русия сафар мекунад дар госуслуг ё ки ба приложенияи RUID медурад хеча сабтином мекунад. загранпаспортша рӯӣ мекунад ки мисол кай меравад. ин рӯӣ кардани загранпаспорт бояд ки на камтар аз 72 соат пеш бошад. мақсад ира ба назар бигиред ки баъдан ба кор намеояд. вақте ки шумо дар RUID регистратсия мекунед, паспортона рӯӣ мекунед, баъдан аловида дуромада дар сайти госуслуг анаму снилсона ба қайд мегиред. Назарова нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, як савол дорам. як патент дар ҳама шаҳрҳо кор карда мешавад? Пешакӣ раҳмат. айни ҳол намешавад. аз ҷониби Думаи давлатии Русия пешниҳод шидагиай ва дар моҳи сентябр бояд ки бо як патент зиёда аз 10 шаҳри Федератсияи Русияда кору фаъолият кардана иҷозат битиҳанд. Комрон нависондай: ихтиёрӣ гуфтесиянд ку госуслугаю RUID рака. ҳозирашда ихтиёрӣ нагуфтесанд. яъне ки тағйирот шид ки аз рӯзи 30 касе ки мерава ба Федератсияи Русия бояд дар госуслуги ва RUID регистратсия кунад. хача ҳозир аз ҷониби чандин ҳуқуқшиносои Русия бигем ва аз ҷониби Думаи давлатии Русия ҳамин чиза пешниҳод кардаистанд ки баъзе нафарҳое ҳастанд ки мумкин натонанд ҳамин чиза карда бо ягон сабаб, ё баъзе нафарҳое ҳастанд ки намекунанд, мақсад бо сабабҳои худша дорад, пешниҳод кардаистанд ки ҳамин ихтиёрӣ шавад. ҳар касе ки бихоҳад бикунад, ҳар касе ки нахоҳад накунад. ҳозир касе ки гости мерава ва коркуни дипломатӣ ҳастай ё ки ноболиғ ҳастай, ҳамин касода тааллуқ надорад. мигратсиони картаи работа ҳар касе ки мерава бояд ин чиза бикунад.
Беҳрӯз Сироҷов нависонад. Бародар одаме ки регистратсия надорад, бояд граница гузарад, регистратсия кунад, баъд госуслуга кунад. Оҳо чӣ кор кунад? Одаме ки регистратсия надорад, агар тибқи қонун бигирем бародар, ӯ граница гузаштандан ҳақ ва ҳуқуқ надорад. Аз Россия бояд депортатсия шаванд. Мо ба чӣ хотир мегӯем граница бигзарем одамои беҳуҷҷат, мақсад бепатент, берегистратсия? ҳозир ҳамин таксиҳое ки граница мебаранд, одамои беҳуҷҷата бисёри нафар шахсчон аз уҳдаи граница гузарондан мебироянд. Яъне мисол ягон кормандои ҳамҷора мумкин мешиносанд ё ягон роҳҳои худша дорад, мебаранд бо худшон ба даста медороранд обратно Русия. Мо ба ҳамин хотир мегӯем. Ва агар ки шумо ҳамора бовар кунед, қадшон суҳбат ки кардед, баъд ҳамин кора бикунед. Ва вақте ки граница гузаштен обратно дуромаден, шумодан госуслуга кардан ҳатмӣ аст. Чӣ бо роҳи заминӣ ё ки чӣ бо самолёт мерен ҳамин вориди Россия ки шиден, и ҳатмӣ ва зарурӣ аст. Шодибек нависондад. Салом акаи Сорумон. Ҳамин указ чӣ шидаги аст? Мо метавонем документ кунем. Указ бале, шумо то рӯзи 10 сентябр муҳлат дорем ки тибқи укази нав рафта ба сахр ва муроҷиат кунем ва одамои бепатент иҷозат дода мешавад ки мисол патент кунанд. 1 сол бепатент гаштагиен ё ки 1 моҳ гаштагиен ё ки 2 моҳ гаштагиен фарқ надорад. И як авфай бигем дар дохили Русия барои шаҳрвандое ки бедокумент гаштаест, яъне бедокумент гаштагианд. Мерен муроҷиат мекунед тибқи укази нав гуфта, мақсад корубортона 100% қонунӣ мекунед, документ мегирен, кор мекунед. Ҳамидов нависонда. Салом ака. Ман 17 сола ҳастам. Руайдира чӣ хел гирифтанам дар кор. Руайди ба худ тааллуқ надорад, аз 18 сола. Яъне ноболиғода гуфтем ки ҳеҷ чиз дахолат надорад. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Ягон савол дошта бошен дар комментария бинависонед. Зиндаву сарбаланд бошен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.